Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки дар канали мо бори аввалан, ҳатман дар канал обуна шавен, лайк монед дӯстон ва дар номерҳои поёномадаи мо муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Гипразем, бозори Гипразем дӯстон. Ана тараф мешавад мактаб, садиқ, хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино ҷойгир аст дӯстон. Бинои навастройка, бинои 14 ошона, хона дар 4 ошона қарор дорад. Тирезаҳояш аз тарафи пушт аст дӯстон. Ду дар хона квадрат 52 аст, аз 5 квадрат дӯстон. Шартномавӣ аст дӯстон. 2 то лифт 6 моҳ пас ба иҷозати ремонт бино дода мешавад. خب می‌داریم از درون خانه رو با نوار میگیریم، نمره سویمولک هم میمونیم. حتما زنگ زنید دوستان، معلومات پورا رو سویمولک میدهد. خب دوستان عزیز، انا با 4 ماشین بر اومدیم. از این طرف جای لیفت، 2 تا لیفت داره دوستان. خانه فروشی ما راستکی میریم، کلیدور میشود. ана ҳамин квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. ду дар хона 52 аз 5 квадрат. симои монтажа дӯстон мезгаронан аз дар дарун мекунан, монтажа мекунем, перегородка ҳамаш кардагӣ. сари роҳ да кухня аст дӯстон. аз тарафи дасти рост санузел. дар ин ҷо бошад 2 дар хона дӯстон. якум хона, ҷои кондитсионер, инҷо як тирезаҳо аз тарафи пушт аст гуфтем. дуюмги хона, ду тиреза аз қафои бино. системаи отопления ҳама чӣ мешавад дӯстон. 2 то лифт дорад. гуфтем ки свет печа мезгаронан метиҳанд, шикатур мекунен, ремонт шуд, тамом дӯстон. як бор дигар аз роҳ нишон метиҳем дӯстон. ростаки аз дар медароем. якум дар аз тарафи дасти рост кухня мешавад дӯстон. дуюм дар аз тарафи дасти рост санузел, як хона, 2 хона. خب دوستان، خانه فروشی قرار دارد در ناحیه سینا، گیپرازم، بینا 14 ошона، خانه در 4 ошона قرار دارد. دو در خانه 52 از 5 کвадрат. شرطنامه‌ای است دوستان. این خانه رو، این بینا رو 6 ماه پس با ремонт اجازت میتین دوستان که ремонт سر کنید دوستان. нархи ин хона дӯстон 315 000 сомон. боз муомила дорад. номерҳо барои тамос 31 35 268. ана ҳамин номерда ватсап дӯстон. як номер дигар медиҳем 918 30 72 03. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанед, маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад дӯстон. аз шумо хоҳиш менамоем ки дар комментария гапҳои безеб нанависем дӯстон. нафароне ки хона харанд занг безанен, соҳибмулк хати связ мебурен, маълумоти пурраро аз соҳибмулк мегирем дӯстон. хоб дар комментария нависен дӯстон. фикри ақидаҳои худатонро лайк монед дӯстон. нафароне ки бори аввал дар канал обуна шавен то видеои навбати аст.